муҷирони кории соли 2017 аз Русия ба Тоҷикистон беш аз $2 миллиард пул фиристоданд. Ин рақам дар муқоиса ба омори соли 2016 31% бештар аст, аммо ҳамоно аз нишондоди солҳои то буҳрони иқтисодии Русия камтар гуфта мешавад. Дар маҷмӯъ соли гузашта мизони интиқоли пулҳои нақд аз Русия ба кишварҳои Осиёи марказӣ каме бештар шудааст. Баъди ишғоли Крим аз ҷониби Русия ва шурӯъи низоъҳои мусаллаҳона дар шарқи Украина соли 2014 ғарбу Аврупо нисбат ба Русия таҳримҳои иқтисодӣ ҷорӣ карданд. Дар натиҷа бозори кор, нишондодҳои иқтисодии ин кишвар ва даромади аҳолӣ ҳам поин рафта, фазои корӣ барои муҳоҷирон аз ҷумла тоҷикон маҳдуд шуд. То замони буҳрон муҳоҷирон аз Русия ба Тоҷикистон соли $4 миллиард пул фиристода бахши муҳими иқтисодии кишвар ва муомилаҳои тиҷоратиро таъмин мекарданд. Як сабаби дучори буҳрон шудани бонкҳои Тоҷикистон ҳам дар чанд соли ахир ба камбуди маблағҳои воридшаванда аз ҳисоби муҳоҷирон гуфта мешавад. Муҳаммадҷон, сокини ноҳияи 8, рӯзи 21 март дар суҳбат бо Радиозодӣ аз шаҳри Перми, Русия гуфт, ки шароити кор дар муқоиса ба 2 соли пеш дар он ҷо беҳтар шудааст. ин ҳам суҳбати мо афзуд, ҳанӯз вазъияти пулкоркунии муҳоҷирон дар Русия мушкил аст, чун ба қавли ӯ аз як тараф ба далели буҳрон нархи кор арзон шудааст ва аз тарафи дигар харҷ барои гирифтани патенту сабти ном афзудааст. Омори Бонки марказии Русия дар ҳолест, ки охири соли гузашта мақомоти тоҷик низ аз афзоиши пули фиристодаи муҳоҷирон хабар дода буданд. Мақомоти тоҷик гуфта буданд, ки афзоиши маблағҳои интиқолии муҳоҷирон ба зиёд шудани теъдоди муҳоҷирони тоҷик ва беҳтар гардидани вазъи иқтисодии Русия рабт мегирад. Тоҷикистон яке аз он кишварҳое ба ҳисоб меравад, ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. Ин далел агар аз як тараф сатҳи зиндагиро дар кишвар боло нигоҳ дорад, аз сӯи дигар кишварро дар ростаи омилҳои берунӣ мисли рукуди иқтисоди Русия зафпазир мекунад.